салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз аст анами намуд норкӯҳои оригинал ва бо каротки камтар сифати пасттараш. Духтаро нархо сар мешавад духтаро ай 1,5 то 3000 сомона, акай ком то 2500 сомона, ай 2500 кароткиошон то 2500 сомона, ай 2000 духтаро то 5500 сомона ҳастай. Ино духтаро оригинали 1,5 ё оригинала 5500 сомон. Духтаро касе харидораи марҳамат ватсапа дар экран мемонам. Доставка ҳам доранд духтаро, ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон. Бо касе аз наздик дида омадан мехоҳад бозорда духтаро байни 11-12 суроға магазини Сибада тарафи Тило бозор. Инёра нархушай бор бугоем. Қади яги 6700 қад калта меша, қади яги 10 1500, қади 90 1100. 1100 сомон. 1000 сомон мешавад духтаро. Пальто ай 1,500 сомон сар меша духтаро то 2000 сомона ҳастай. Баъд размерошонам ҳастай духтаро. Борошон борои навай, борои Туркияй ба гарантиш. Накасе харидорай рақамои савдогара мондам, марҳамат када нависен. Суроғарам ни духтаро фаҳмондум. Боқи сарбаланду хонаобод бошед. Духтарако баъд бойни намуд курткаҳо доранд. Нархошон 200 сомонӣ. Ёрам аҷоиботшо барои духтарое ки студентанд, талабои мактаб. Расветкош ҳаст духтаро. Чанд та ранг дора. Бо савдогара мемонам номбароша духтарако метонем банависен. Ина магазиншон духтаро ай 11 дуроен, ай тараф дуроен духтаро 11 мешавад, аз ин тараф ҷӯен 10 мешавад. Ассалому алейкум дӯстони азиз, апа хоҳарон ва модарони меҳрубон. Имрӯз хостам шуморо ба ширкати Атоми ба кор даъват кунам. Дар ширкати Атоми бениҳоят коросон аст. Бали шахси худ намесозад. Ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид кун. Таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарем. Дар ширкати Атоми худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам. Ширкати Атоми корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. Ширкати Атоми бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт. Ногуфта намонам дӯстони азиз, дар ин ширкат зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику узбек, аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд. Пас биё дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем. Барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефонии шуморо интизорам. Катя, чёрный Кадиллак, в нем играет платина. Я в нем не с тобой, я в нем от тебя. Как тебе меня терять? Норм. Как теперь твои дела? Ну, я же вроде все сказал. Я все поняла. В тачке не один, она делает фото. Теперь-то я вижу, как зовут работу. Все, что ты сказал мне тогда,